алайкум ватани азиз, ҳамзабону хӯшзабон. Дар бораи ҳинду гуфтанӣ будам, ки соли 2004 буд, 5 буд, хоҳарам ҳинду буда дар Душанбе хонаша хос квартирам дия, 1 сола. Як шаб истодам, қаҷазир кардам хонара. Баъд ҳиндуро айдар берда будам, дара маҳкам кард хоҳарам, калитро тен гуфта рафт шуд. Тарафи ҳамон ҳиндуӣ, ки квартира бояд мешидан, 3 кас будан, донишҷӯ. Баъд калита хоҳарам гирифт, гуфт ки сумо биёр тен. Як шаб истодам, сумо додагӣ набудам. Як рӯз пас мебиёем Миёнараво, сумо медем. Баъд хоҳарам калита гирифт, дара маҳкам кард, чемоданашро надод. Гуфт пили як шабатоне меёрем метен, баъд чемоданотоне метем. Ҳамаро баъд пуловоро додан, чемоданошро додан, расво карда буданд хонара. Хоҳарам гуфт ки ҳарчи ки хонара гуфт надодим шумо. Баъд ӯ Миёнараво мегӯяд ки Миёнарави тоҷик мегӯяд ки шумо апани кас апа, гуфтам ки ман апаим хоҳарам я намуди кард ҳиндуро ки наметавонам гуфт квартира. Як шаб гуфт квартира маро расво кардем, гуфт як сол гуфт ҷазираи хонаро пул мебаронем. Баъд ӯ ҳинду тарафи хоҳарам гуфт ки гуфта Ҳиндустон будем, қати шумо дига хеле гап мезадем. Хоҳарам гашт гуфт ки шукри худованд ки дар Тоҷикистонам гуфт қонуни мо дига хеле гуфт фаҳмидӣ Ҳиндустон. Гуфт чемоданотро метавон, баъд пуловоро дода, баъд чемоданашро дода хоҳарам. Миёнараво дига вайҷад ки хоҳартон зур буда, қонунмон нест. Гуфтам мо дар оилаи мо ҳам қонундонем, ҳуқуқамонро медонем. Дар як шабона рӯз расво карданд хонара, дар як шабона рӯз. Агар як сол месуданд, хонаро пол мегуфтӣ ки дар трезаву чӣ мегӯянд, деволошро мекандем.